салому алайкум, ҳама каса хуб ҳастед? Мо як ролики кӯтоҳакак сёнка кардем. Яъне ин пешаи моҳи шарифи Рамазон буд ва кунун фурсат шуд дар YouTube гузорем инро. Мо вақте ки ба назди ана ҳамин дукони нонпазӣ, номаш Акаи Лоиқ ҳастааст, воқеан дар Дог қарор дорад. омадем пурсон шудем ки ака ягон сомон дар дастамон пул надорем, ягон агар имконият бошад ягон нон бепул барои мо диҳ. алҳамдулиллоҳ ки ҳамин бародар як нон, як кулчаеро ба мо ҳадия кард ва гуфт сидқан астай. дукони нонпазии муассисаи таълимии офияти иҷтимоӣ, карҳои иҷтимоӣ бояд бошад. хе хатогӣ вуҷуд дорад, локин дар дили ӯ хатогӣ тамоман вуҷуд надорад. шукр то ҳол ки муҳаббати инсондӯстӣ вуҷуд дорад. ташаккур ба ин ака.